мо кушода шудем. Мағоза Арзон Плюс дар маркази ноҳияи Ҷалолиддин баҳрӣ қарор дорад. Дар ин ҷо тамоми либосҳои мардона появзолҳо ҳаст. Барои шумо бо пурратар мағзиро мефаҳмонем. Баъди бозори баҳо 200 минут пас омадед. Ҳамин здания, дар таҳи ҳамин здания подвалда мағоза Арзон Плюс. Аз тарафи Шодиё ҳам омадед. Ҳамин зданиеро фаромӯш накунед. Ва ин мағоза дар шаҳри Бохтар гардиши Нихӣ филиал дорад. Шумо метавонед аз онҷа харид кунед. Агар аз номи канали Колхозободе суҳбат кардед, барои шумо боз ягон сум тавхид дода мешавад. Рақамҳо дар зери навор ҳаст. Бемалол занг зада муроҷиат кунед.